бар зане ки дар никоҳи шавҳар аст. ҳаққи шавҳар аз ҳама болотар аст. гуфтаи паёмбару амри худо аз ҳама қимат зидуру гавҳар аст. пас бидонед, хоҳарони меҳрубон, бахтатон дар эҳтироми шавҳар аст. ҳаққи шавҳар бартар аз амри падар, дон ки ҳатто беҳзи ҳаққи модар аст. ҳар зане ки ҳурмати шавҳар кунад, зиндагиашро ҳаме хуштар кунад. аз худо пурсанд малоҳии кафи ӯ, моҳию паррандагонам баҳри ӯ. то қиёмат рӯзу шаб гӯянд дуо, то худовандаш диҳад ӯро паноҳ. салом дӯстони азизу арҷманд. ростӣ аз модарон бисёр пурсон мешудем ки ҳамин келин кофтан осон аст ё душвор. мегуфтанд душвор аст. чанд қадар келин кофтан душвор аст. чанд қадар ҷавонон мегӯянд ки зане нест ки мутобиқ ба таби диламон бошад. баъд мепурсидем, модарон мегуфтанд ки занкоӣ чанд қадар душвор аст. аз ин маҳалла ба он маҳалла, аз ин ҷо ба он ҷо мераванд, то куҷо як катбон аст, то куҷо як духтари баъдов аст келин бекунад. ман баъдам ба модарон муроҷиат кардани ҳастам ки модарон, бисёр модарон ба духтари худ парво надорад. пеши духтарро тухмро пухта наметавонад, баъд катбону мековем. охир мегӯем модар, худ катбону тарбия кун, ба духтари худ парво надорем, аммо катбону мековем. куҷои духтари худмон тухмро пухта наметавонад, баъд катбону мековем. куҷо як духтари баъдов аст, куҷо як катбону аст ки келин бикунем. ҳар модар тасмим бигирад, агар катбону тарбия кунад, пас байни худи модарон осон мешавад. мегӯем ки модар, чӣ гуна келин мехоҳӣ? мегуфт баъдов бошад, ин бошад. пас духтаратро ҳамин гуна тарбия кун. духтаратро ҳамин гуна тарбия кун, пас байни худи модарон осон мешавад. як рӯз пеш бишнонед, бигӯед ки духтарам, ту ба хонаи бегона меравӣ, зеро намедонем чӣ таро дар он ҷо интизор аст. аввалин коре мекунӣ дар зиндагӣ пуртоқат бош, барои ҳар чизу ночиз шикоят накун. хушбахтии духтартонро мехоҳед ҳамин тавр. духтарам, дуввумин коре мекунӣ, эҳтироми шавҳаратро ба ҷо биёр, зеро ҳар зане ки ҳурмати шавҳар кунад, зиндагиашро ҳаме хуштар кунад. рафту кореро накардаи болоят туҳмате шуд ё чизи дигар, мешавад келинҳо як косае мешиканад ё чизи дигаре ки ӯ айбдор нест. кӯшиш макун ки исбот кунӣ ки ту беайб ҳастӣ. хуб гӯй, саратро хам кун. фардо он айб ки рӯй мегирад, медонӣ чанд қадар обрӯят баланд мешад дар назди хусру хуштоманат. гумон мекунам нуқта бас аст. қиссае меорам аз хориҷ, агар хато накунам дар фаронса шуда буд. устод дохили синфхона мешавад, ҳамаи шогирдон нишастаанд, аспирантҳо, яъне ки донишҷӯёне ки аллакай синни солашон расидааст, ҳама соҳиби фарзанд ҳастанд. мегӯяд шогирдонам, имрӯз ба шумо бозие мегузаронам. ҳама ҳайрон мешаванд. баъд мегӯяд, хоҳишманд касе бошад, марҳамат ба назди тахтаи синф барояд, ба назди доска. хонуме даст мебардорад, мегӯяд иҷозат, баро. мебарояд, ба ӯ буро медиҳад, мегӯяд дар ҳамон тахта доска номи 20 нафар одамоне ки бар ту наздик ҳастанд бинависшон. менависад ҳамсоя, ҳамсинф, хешу табор, шавҳар, фарзанд, 20 нафарро менависад. баъд устод мегӯяд ки аз ин 3 нафарашро хат зан, онҳое ки дар зиндагӣ барои ту на он қадар муҳим аст. хонум хат мезанад 3 нафарро. боз мегӯяд ки 4 нафари дигарашро хат зан. ҳамин тариқ 4 нафари дигарро хат мезанад. тамоми синфро хомӯшӣ мегирад, ҳама хат. ҳамин тариқ 4 ном мемонад: падар, модар, шавҳараш ва фарзандаш. ҳамаи шогирдон хаб дигар ҷиддӣ шуданд, ки эҳсос карданд ки ин бозӣ чизе ҳаст. мегӯяд 2 нафари дигарро хат зан. зан дасташ намеравад. шогирд боз мегӯяд 2 нафари дигарро хат зан. дигар илоҷ нест, чашмонаш сурх мешавад, дилаш пур мешавад. падару модарро хат мезанад. монд шавҳар ва писараш. ҳама хомӯш буданд. ба устод нигоҳ мекард. устод гуфт: духтарам, 1 нафари дигарро хат зан. зан
ба гирья шурӯъ кард. Дигар худро дошта натавонист, гирья кард. ва устод гуфт пок кун як нафари дигарро. бо чашми гирьён оби дида номи фарзандашро пок кард. як шавҳар монд. гуфт гузашин. нишаст, гирья мекард. ҳама синф хомӯш буд ки чӣ гап аст. пурсид ки падару модаре ки туро бо чӣ захмат калон кардааст? ту онҳоро хат задӣ. фарзанд ки ҷигарбанд аст туро хат задӣ. пас мешнавем туро. хесробу дидаашро пок карду гуфт бо амри тақдир гуфт рӯзе падару модар мераванд. амри тақдир рӯзе падару модар мераванд ва фарзанд ҳам таҳсил зан мегирад. ягон ҷои дигар бо ҳар баҳона хона гирифта аз ман ҷудо мешавад. лекин ягона шахсе ки дар паҳлӯям аст, доимо зиндагиашро бо ман тақсим мекунад, ин шавҳарам аст, мегӯяд. ҳама баъд эҳсос мекунанд. дӯстон, гумон мекунам нуқта бас аст.